Kapat связь начисто. Салом алейкум, бародаро. Нейра ай тарафа баланд кардиам, хеле бояд нам боло бихезада, то чина ураҳа бояд бихезаҷам. Яъне яке хела баланд кардаган. Инҷам борон зада боша, иҷо об шидаги, ҷои гандумфурӯшо. Иҷашам гандумфурӯшо ама фикрам 8 нафар. Салом алейкум ба 8 нафаре ки ҳозир омадаган дар прямои эфири мо. Мерем айдан молбозор. Салом алейкум бузургчо. Садло Шаропов. Ва алейкум салом бародар. Бузури якшами, бузури уяли. Нугаи Хуросон. Нейрае ки нав мешавозид. Анамҷава хеле кадешам бардоштисам. Мешавозид. Ва алейкум салом. Салом бародар. Дили ғарибам салом бикунед. Ва алейкум салом. Номера ки ҳозир гаштесем бояд нам қашава баландиш. Бинем ки бачаи боадад. Як рӯз зинда бошед. Раҳмати Худо. Озбираем ки бозор буд нархҳо чӣ шида бозор хайр рафтем сёмка кардем ки я бача гули у амуҷа да амроҳамон. Яъне яке чихе талпай. Анамҷа молбозор. Ко молбозор. Ки мебахши нархи барачор ҳаст. Ҳозир якай намере насиб бошад. Ҳозир дурун талпайта боло рафтесен ҷои беталпайда. Мефрем мере аваша симка мекем барача у гӯспанча у любойча. Ҳамҷа мерем симка мекем. Маки раҳ миёем поям то поям фурмодан наркор. Талпар нигах инҷа. Фикрам дурун связ гум мешава узи хато связш бидано мерем ҷои металҳаканосно кому гап надорем яс ваҳдат рафтем иншолло акай Садло Шаропов ҳами чиди канал дабдро главни каналда номерои телефон мондаган ватсап да я имо да я бинависака мақсад бо чахчах кунем чӣ хеле бо ҳамаша ор чампл ор 260 бошад 250 бошад интамай давида мефурем Садло Шаропов шуморо мегӯям ака ҳамин главни канал ё эълон мекунем 100 03 09 07 ҳамин номерода ватсап имо вайбер ҳамаш ҳаст ака баъди ҳамин эфира бинавис гуфти япон нав ҳамин ютубда навкорем хай саршавӣ шайда аз чӣ кардесем портфурӯшро меёфташам инҷа ҳозир я поём фурем ки интернетмон начаста бародаро мерем то молбозоро нархи пурсида мерем
Главное, ами канал дуред, он да чизаш логотип меган, чи меган онҷа нависага. Номеро ҳаст яко. Ай, гандум. Biraz kantar çaspidi sebla. Şundan çok buraya. Nie ma burada berundur kola. Yok. Hayır abi. Abi duplo kuş. Boşa bir gibi aşağı. Yıkamak bu. Akam mı soda? Şirka çansın. Business ne mekrim payda gokay. Ma hamira ne khotiri business ne girifta. Gona zaman. Elbo. Ya makarna kare. Şunu muhimim. Aleyküm assalam. Efendim onu zaman çaspaz ya sönkam ekmeği sönkamaşa. Agar ait हो maksat da şeysi Ya şaştım. Kaça? Ой, onun mu kavga Zuri zuri yazdım. Köyüm sizin alınacak kelime taraf kelime. Ama belki fakat tarih yapalım. Hava inşallah bu bakar. Wow, Frau, ich krieg Trainer yo. Bana istedu ilk kader miniye. Bu bacha.
Не бачак админи канали Сауд таҷик харди фурӯшҳо ҳозир ка сёмка мекунам боша. Ина бародаро блайҷи авто. Я буши. Я бародаро админи Ассалому алейкум ва рахматуллоh. Сози бародаро тенҷе салом. 8 нафар тамошо дораю. Связ нормальная инҷа. Руслан вот салом алейкум бародари абдулло. Макинем ҷака сёмка мекунем а. Телефон явор бро худ начаспида чи филай связ. Ахи хуби мега. Надори? Самига баде чам. Кая бур вайфай гирон кунем кая бур дуро. Шукрона Аллоҳ хубен тинҷа майда. Друн ихи талпай кума баланди омада. Итамодан фуромадан гуфтам беҳтар ҷои тинҷа. Кудрома? Теда зан муса. Ҳоз зан заде у пробкада часпид. Скорост. Вахадоки қадир миние я. Юз гарен мол бишора чи хеле ки ё барвақт омаде. Барвақт Чотка кан. я соза. Чабайра ки меҷикан? Лайк ҳам бобогира ки меҷикан? TCK бародаро ҳозир плюс 4 градусай уялида. Мақсад ки хунук ҳам неста, гарми ҳам неста. Хайр хиш ки қати бародаро саркин кора ба тамошо кунам. Шит гал неста. Панои матбахидо ҳозир запис мекунем, ҳамаша запис мекунем. Иншоалло ждат кунем, эди канал меброя Сауду ТВ таҷик харду фурӯш. Айни бародармон ай у каналош ай мегирем партнёр ма каса тамошо ки качествои нормали катен. Качествои зур катен иншоалло. Российский. Wi-Fi гирон мекунем. Ку бисмиллоҳ мегапис. Бисмиллоҳ рахмон рахим. Хай бародари азиз.